салом тамошобинони арҷманд, сархати хабарҳост аз студияи марказии радиои озодӣ дар Прага. Имрӯз 3 август. Дар ин барнома Пелоси гуфт Тайван озодтарин ҷазира дар ҷаҳон аст. Чин сафари мақоми амрикоиро маҳкум намуд. нархи билетҳои парвоз ба Русия тахминан 2 баробар афзуд. Ва Абдурозиқ овозхони тоҷик дар як филми ҳиндӣ бо ситораи Болливуд Салмонхон ҳунарнамоӣ хоҳад кард. Ин ва дигар хабарҳо дар идомаи барнома тақдим мешавад. Агентии обу ҳавошиносии Тоҷикистон мегӯяд, рӯзҳои 3-4 август дар ноҳияҳои кӯҳӣ ба истиснои шарқи вилояти мухтори Кӯҳистони Бадахшон эҳтимоли омадани селҳои пиряхӣ вуҷуд дорад. Аз ин рӯ ҳаво дар ин вилоят тағйир ёбанда шуда, дар ноҳияҳои алоҳида борони кӯтоҳмуддат меборад. Дар ғарби вилоят ҳаво рӯзона то 30 ва дар шарқи вилоят то 23 дараҷа гарм мешавад. Дар суғд ҳаво то 37 дараҷа, дар Хатлон то 41, дар шаҳру ноҳияҳои тобеи марказ то 39 дараҷа гарм мешавад. ҳавои душанбе ҳам гарм боқӣ мемонад ва то 38 дараҷа мебарояд. Нэнси Пелоси, раиси маҷлиси намояндагони Амрико, ки дирӯз вориди Тайван шуд, дар суханронияш дар парлумони шаҳри Тайпей ҷазираи худгардонро чун яке аз озодтарин ҷомеаҳо дар ҷаҳон ситоиш кард. Чин, ки Тайванро қаламрави худ меномад, ба ин сафар бо сахттарин шева вокуниш карда, дар обҳои атрофи ҷазира нирӯҳои низомии худро ба чархиш даровард. Сафири Амрико дар Пекинро фаро хонд ва ҳам гуфт, ки чандин шартномаи ҳамкорӣ дар бахши кишоварзӣ бо Тайванро боз медорад. Пелоси, ки шоми сешанбе бо як сафари аз пеш эълон нашуда вориди Тайпей шуд, гуфт ин сафараш намоиши пуштибонӣ аз уҳдадории Амрико дар баробари демократияи Тайван мебошад. Дар суханронии парлумонияш Пелоси аз президенти Тайван Цай Инвен ситоиш кард ва ин дар ҳолест, ки Чин Цай Инвенро барои талош барои дастёбӣ ба истиқлолият муттаҳам мекунад. Барои Чин ин даъвоҳо мисли як хати сурх аст. Қарор аст имрӯз Пелоси бо гурӯҳи фаъолони ҳуқуқи башари Тайван мулоқоте анҷом диҳад. мақомоти кумитаи кор бо занон дар Тоҷикистон мегӯянд, иттилоъе дар бораи вазъи Улфатхону Маҳмадшоева надоранд. ин рӯзноманигор ва фаъоли ҷомеаи шаҳрвандӣ аз 18 май ба ин су дар боздошт аст ва ӯро дар созмон додани эътирозҳо дар шаҳри Хорух гумонбар медонанд, ки ба қавли тарафдоронаш ҳеҷ асосе надорад. дар як нишасти матбуотии раҳбарияти кумитаи кор бо занон ва оилаи назди ҳукумати Тоҷикистон рӯзи 2 август хабарнигори радиои Озодӣ аз раиси ин ниҳод Ҳилолбӣ Қурбонзода пурсид, ки оё аз ҳоли Улфатхону Маҳмадшоева дар ҳабс дидан кардааст, чун мегӯянд, ки ӯ гӯё шиканҷа шудааст. Қурбонзода ба ин савол кӯтоҳ посухи рад дод ва гуфт не, ман бо ӯ мулоқот надоштам, надидам. дар як изҳороти додситони кулли Тоҷикистон миёнаҳои моҳи июл гуфта шуд, ки таҳқиқи парвандаи Маҳмадшоева идома дорад. мақомот дар Тоҷикистон ба 2 зиндонии тоҷик, ки 2 моҳ пеш аз Қирғизистон ба ватан истирдод шуданд, ваъда доданд, ки онҳоро озод мекунанд. Абдурозиқ Абдуқаҳоров ва Аскар Юнусов, 2 шаҳрванди Тоҷикистонро 14 сентябри соли 2021 додгоҳе дар Қирғизистон ба гуноҳи ҷиноят алайҳи сулҳ ва ғоратгарӣ аввал ба ҳабси 1 умрӣ маҳкум кард ва дертар ҳукм ба беш аз 20 соли зиндон иваз карда шуд. дар пайи музокираҳои мақомоти ду кишвар, ки равобиташон баъди муноқишаи мусаллаҳонаи моҳи апрели порсол сахту пурмушкил шудааст, Қирғизистону Тоҷикистон табодули зиндониҳоро анҷом доданд. ҳоло парвандаҳои Абдуқаҳорову Юнусовро додситони кулли Тоҷикистон баррасӣ мекунад, вале ба қавли наздикони зиндониҳо мақомоти ҳифзи қонун дар Тоҷикистон ба онҳо ваъда доданд, ки озод хоҳанд шуд. нархи билетҳои парвоз аз Тоҷикистон ба Русия якбора боло рафта, назар ба 2 ҳафта пеш тахминан 2 баробар зиёд шудааст. рӯзи 3 август нархи билети парвоз ба Москав аз душанбе ба ҳисоби миёна ба 5400 сомонӣ баробар буду, бозгашт аз Москав ба Душанбе ба тахминан 1800 сомонӣ. мақомот ҷаҳиши нархи парвоз ба Русияро, ки макони аслии кору даромади шаҳрвандони Тоҷикистон дар солҳои истиқлолият шудааст, шарҳ намедиҳанд. мавзӯи гаронии нархи парвозҳои ҳавопаймоҳо аз Тоҷикистон мавриди интиқоди шадид ва шикоятҳои мардум аст ва коршиносон чунин ҳолро ба монополия шудани ин соҳа аз ҷониби афроди наздик ба ҳукумат рабт медиҳанд. ҳамкорони мо дар Душанбе ин мавзӯъро таҳқиқ доранд ва натиҷаи онро метавонед дар сомонаи мо озодӣ.орг
پیدا کنید. موضوع دیگری که در برنامه اخبار پیشکش شما خواهد شد قرض یک شرکت افغانی به شرکت برقی تاجیک است که به میلیون ها دلار مساوی بوده. تا کنون معلوم نیست که کی و چگونه پرداخت می شود. آوازخوان و بلاگری تاجیک عبدالرازق که او را اینچنین خردجسته‌ترین آوازخوان در جهان هم معرفی میکنند با نوشته یک نشریه پاکستانی برای نقش‌آفری در یک فیلم بالیوود دعوت شده است. دیلی پاکستان روز 3 آگوست گفت عبدالرازق 18 ساله در یک فیلم با ستاره هندی سلمان خان نقش بازی میکند و نمایشنامه‌ای که نام شرطیش برادر است سال آینده در پرده سینما پیدا می شود. تا حال هنرمند خودرو عبدالرازق که بیشتر در خارجه به سر میبرد اساساً در کلیپ های موسیقی ستاره های هنر اشتراک کرده است و بازی در فیلم اولین تجربه او می شود. فیلمی که نوارگیریش ماه ایون در یک دهه ممبئی شروع شد از جانب کارگردان هندی فرهاد سمجی برداشته می شود. و در پایان برنامه از قرب اسعار خارجی در برابر سامانه میگویم. امروز 3 آگوست بانک ملی تاجیکستان 1000 روبل روسی را 164 سامانی و 50 درم معین کرده است. یک دلار آمریکایی به 10 سامانی و 26 درم و یک یورو به 10 سامانی و 49 درم برابر شده است. این قرب رسمی است که بانک ملی اعلام کرده است و در بانک‌های تجارتی امکان دارد که کمی قرب اسعار فرق کند. تا این ساعت این خبرهای مهمی ما بود. برای خبر و گزارش‌های بیشتر دعوت میکنیم بعد 3 ساعت برنامه‌های اخبار آزادی را پیگیری کنید. تشکر که تا این لحظه با ما بودید.